бо саломи дигар бора ба бинандагони азиз соат бо вақти прага расода ҳаст ва ман шаҳлои гулхоҷа дар чанд даққаи дигар барои шумо хабарҳои тозаро мерасонам сипос мегӯям ки моро пайваста тамошо мекунед ва хабарҳоро аз мо мешунавед ва умедворам ки ҳамаи шумо азизонро дар барномаи хабарӣ баъдаз сесоатдигар дар ҳаминҷо дар пахши мустақим ҳам бубинам сафорати русия дар душанбе мегӯяд дар се ҳафтаи ахир аз тоҷикистон ба русия даҳҳо парвозҳои чартерӣ амалӣ шудааст ба қавли сафорат тариқи с6 парвози ғайринақшави пни ҳазор мусофирон ба шаҳрҳои гуногуни русия интиқол ёфтанд ин парвозҳо аз август тос сентябр сурат гирифтааст манбаъ мегӯяд дар ин муддат ширкатҳои ҳавоии сомон эру тоҷикер ва оральский авиалини 1с маротиба ба маскав н дафъа ба снпетербург борба се маротиба ба самти краснодар дубора ба навасибирску сургут ва якдафъаи ба ҷониби қазон ва самара парвоз намуданд аз ин миён шш парвоз аз хуҷанд шимоли тоҷикистон ба шаҳрҳои русия анҷомшудаас тавассути ин ҳавопаймоҳо наздики чор ҳазор шаҳрвандони русия ва беш аз якуним ҳазор зудагони тоҷикистон ба русия бурда шудааст дар байни онҳо яксад ҳафтодуҳафт кӯдакам будааст ҳамзамон сафорат дар мавриди эҳтимоли роҳандозии парвозҳои нави чартерӣ аз тоҷикистон ба русия хабар дода таъкид кардааст ки номнависӣ ба ин ҳавопаймоҳо тариқи пойгоҳи гусуслугӣ сурат мегирад феълан шумораи зиёди муҳоҷирони тоҷик мунтазири бозгашт аз русия ба тоҷикистон мебошанд то ин соат мақомоти тоҷик дар бораи ҷадвали нави парвозҳои чартери хабаре нашр накардааст бо вуҷуди он ки тӯли семоҳи охир тариқи даҳо парвозҳои махсус ҳазорон зодагони тоҷикистон аз русия ба ватан интиқол дода шуданд аммо аксарияти муҳоҷирони бозмонда ин парвозҳоро рои ҳал намедонанд онҳо пайваста аз гаронии нархи билет ва аз мушкилоти роҳ наёфтан ба ин парвозҳо шикоят доранд муҳоҷирон мегӯянд пандемияи коронавирус вазъи онҳоро дар русия ногувор кардааст ва мехоҳанд ҳарчи зуд ба ватан баргарданд дар ҳамин ҳол беш аз чорҳазор донишҷӯи тоҷики муҳассили макотиби олии русия интизори рафтан ба он кишвар барои идомаи таҳсил мебошанд ҳазор нафари онҳо соли ҷорӣ ба донишгоҳҳо дохил шуданд дирӯз вазири маориф ва илми русия гуфт ки дар даои моҳи сентябр ҳазор донишҷӯёни хориҷии соли аввали таҳсил метавонанд ба қаламрави русия ворид шаванд аммо ҳарф сари донишҷӯёни он давлатҳое меравад ки моҳи сентябр марзҳояшонро боз мекунанд тасмими тоҷикистон феландар

зимнан вазорати маориф ва илми тоҷикистон ба рӯйхатгирии донишҷони тоҷики муассили донишгоҳҳои кишварҳои хориҷӣ оғоз кардааст номнависӣ ба донишҷоне дахл дорад ки бинобар баста будани марзҳо дар ватан дармонданд онҳо бояд тамоми маълумотои худро ба шуъбаи барномаҳои байналмилалии вазорати маориф пешниҳод кунанд ҷоиз ба таъкид аст ки ҳафтаи гузашта тавассути як парвози чартерӣ аз душанбе ба минск донишҷӯони макотиби олии беларус ва украина фиристода шуданд вазорати тандурустии тоҷикистон эълон кард ки шабонарӯзи гузашта дар кишвар бо с9ӯ ҳолати нави сироятёбӣ ба covid-19 сабт шудааст ба ҳамин тартиб тибқи омори расмӣ аз охири моҳи апрел то 4 сентябр шумораи нафароне ки ба коронавируси нав дар тоҷикистон мубтало шудаанд 98 нафарро ташкил медиҳад зиёда аз ҳ6 фоизи ин нафарон табобат шуданд ҳафду каси дигар аз ин беморӣ фавтидааст вазорати тандурустӣ гуфт дар 24 соати ахир 12 нафар гумонбарон зери назорати табибон қарор дошта 32 тани дигар баъд аз муолиҷа ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд кумитаиҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон аз ғарқшудани яккӯдаки шашсола дар ноҳияи рудакӣ хабар медиҳад кумита мегӯяд писарбача ҳангоми гузаштан аз пули канали кӯктоши поён ба оби канал меафтад наҷотдиҳандагон ҷасадро як рӯз бад ва ду километр дуртар аз маҳалли ҳодиса пайдо карданд кумитаи ҳолати фавқулода дар сар задани ин фоҷиа волидонро айбдор медонад ки фарзандашонро беназорат гузоштанд дар зимн боз ҳам беаҳамияти калонсолон дар ҳамин ноҳиябоиси маги дусола шудааст вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд ки рӯзи сездаҳуми сентябр сокини ноҳияи рӯдакӣ очилди қулматов ҳангоми ба қафо ҳаракат додани мошинаш набераи хурдсолашро пахш кардааст дар натиҷа тифл аз ҷароатҳои бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад аз рӯи ин қазия тафтишот идома дорад додои ноияисмоили сомонӣ иҷоза додааст ки зеркала яке аз марказҳои назарпурсии мустақил фаъолияти худро дар тоҷикистон дубора идома бидиҳад қаҳрамон бақозода раҳбари зеркала рӯзи ча сентябр дар суҳбат ба радии озод гуфт бо қарори додгоҳ фаъолияти онҳо дубора оғоз шуд у афзуд ҳама камбудиҳои гуфтаи масъулини вазорати адлияро ислоҳ карданд фаъолияти ташкилот моҳи июн ба муддати ду мо манъ шуд вазорати адлия ин марказро ба риоя накардани қонунгузорӣ аз ҷумла қонни еҳнатабдор д ҳарчанд масъулини ташкилот на ҳама эродҳои мақомотро қабул доштан ташкилоти зеркала яке аз марказҳои назарсанҷӣ ва таҳқиқи афкори умум дар тоҷикистон буда дар мавзӯҳои муҳими иҷтимоӣ ва озодии баён назарпурсӣ мегузаронанд хбинандагони азиз дар поёни суҳбат ман барои шумо аз қурби асъори хориҷи аз ҷумла қурби рубли русӣ дар тоҷикистон ёдовар мешавам зеро суб дар навиди бомдодӣ бинобар мушкилоти техники каме ҳамдигар нофаҳмӣ пешомад хуб ба ҳамин тартиб имрӯз аз тарафи бонки милли қурби 1зр рубли русӣ 6 сомониву 7д дирам таъин кардааст ташаккур мегӯям ки шумо таваҷҷуҳ мекунед ба хабарҳои мо ва бо мо доим ҳамкорӣ доред мо барои шумо арзи пос нки ҳамеша бо мо ҳастед ва мо низ талош мекунем ки ҳамеша он мавод ва он хабарҳое ки барои мо мефиристед ва назаре ки ба мо баён медоред дар мадди назари худамон бигирем ман ҳамаи шуморо азизон дар барномаи хабари сесоат пас мунтазир мешавам ва бори дигар ёдоварӣ мекунам ки агар то се соати дигар ягон навгоние вобаста ба марзу парвозҳои чартеру ва ё парвозҳои дуими шуд мо ҳатман дар барномаи хабарӣ ба шумо хоҳем гуфт моро таошоку Thank you.